салом, бо унвони зебо. Имрӯз тарзи куртапоракниро ба шумо мефаҳмонам. Шакли ки шумо дида аз 3 метр материал ҳам бузбала, ҳам харобо курта мекунанд. Мана ин материали мо 3 метр аст ва бари курта 65 сантиметр гар дуқада кунем. Як гуси ҳаст кушодиш ва ин ба мо бари курташ тангӣ мекунад. 65 сантиметр не, тавриш бояд 72 биёяд. Барои ҳамин ман аз дарози неву 3 метра 1 метри ду баробар тақсим карда онро ба намхе мехобонаму аз бараш 75 сантиметр кушодиша пора мекунам. Намхе 75 сантиметр. шумо зависи дар кушоди худатон. 75 сантиметр ҳамхе як лухт онро медаронам. қайчиам ёз медонед ку паплина қайчиам накунӣ меша дарондан осон медаронед, тоғри медарад. манхе медаронед. аз тарафе ки 75 сантиметр гирифтем вай тарафаш қад, а ин тараф бошад ҳам остин, ҳам эзор мебарояд. ин қадаш буд. Ана ин бошад камтаракаш, ин бориктаракаш, инаш мебарояд аз ин остин эзор. анакун қадро болои ҳам монда, кушодишана 75 ки бошад, дарозишро меёбем. Дарозиш чанде бошад, ҳаққи духташро, ҳаққи пораашро, ҳаққи қайчиро мемонеду 5-6 сантиметр, боқӣ мондаашро мебуред. ман ду тақсим кардем. ин мешавад қад. баъд аз инҷоам баъд ду тақсим карда пешак мана пешу пушташ ин қадамон. қин нест пора кардан. ана ин зиёдтияш бошад бориктарак аст. барои аввал остин, баъд боқӣ мондаш эзор. вақте ки остинро қад карда пора мекунем, аз бараш зиёдтӣ мекунад ку секунҷагиш. ҳавай дар бари эзор меандозем, эзорро кушодтарак мекунем. агар ба шарте ки клиентатон бузбала бошад. дарозии остин чанд қайки гиред. ин тарафаш эзор. мана ин розима болои ҳам мондам. ду тақсим оли байнаш пора кардагӣ не. барое ки поёни материалҳо бисёр вақт бенигин аст ку ин нигинадор аст. поёни материал бенигин. мана ду тарафи нигиндоро поён мондаму барои эзор ба меравад. ҷои болош ҷои резинтаҳкунӣ ё ки ҷои астарчаспонӣ мешаваду. ана ин тарафашро барои нигинадор биёяд. барои ка аз байн остинашро мегирем аввал. остини мо тайёраш 57 аст. барои ка ман 62-63 пора мекунам. ва ин лаби остинаш резин дорад. вақте ки пора кардам, дуқада кардам ба аз бараш зиёдтияша гирифта дар бари эзор меандозаму эзорро кушод мекунам.